идома. дар назди навбатдори меҳмонхона ҷамшед саргум монд. ориф бо номи аслиаш дар меҳмонхона мезиста бошад ё? ҷой надорем дудар, гурезаи бисёре омадааст, ҳамаи ҳуҷраҳо банд. навбатдори меҳмонхона як ба сӯи ҷамшед нигаристу боз ба рӯи китоби дар пешаш кушода хам шуд. ҷамшед! овози шиноси ориф таҳи гӯшонаш садо зад. баргашту нигарист. ҷавони мӯйдарози мӯйлабдори пешаш меистод. мисоли Шерлок Холмс. аз табассум худдорӣ карда натавонист ҷамшед. шумо ин гуна ҳунарро аз куҷо мухтед? аз дунболи ориф ба зинапояҳо боло шуда пурсид. охир ман қиморбоз будам. дар қимор ҳар рӯз бо як чеҳра бозӣ карда наметавонӣ. дар утоқи хилвату хомӯш ҷавон ҳама ҳодисаҳоро нақл карда бастаро пеши ориф монд. ориф бастаро кушода номаи хатичаро бори дигар хонду ба ҷамшед нигоҳи озмоишткорона андохта хитоб намуд. то лаҳзаи даркорӣ ту ба бозӣ ҳамроҳ намешавӣ. туфангчаро ман бо худ мегирам, вале мекушам то тире аз он ба синаи касе нарасад. барои таҳдид кардан лозим аст ин туфанча. акнун ба ман диктафони хубе ва каме пул лозим. ба ғайри меҳмонхона ман боз як хонаи дигарро иҷора гирифтам. ба наздикӣ шикори ман оғоз мегардад. ҷамшед ҳарфе назада пулҳои хатичаро рӯи миз гузошт. ӯ аллакай одат карда буд ки ҳар ҳарфи журналистро чун қонун қабул намояд. аз $10,000 ҳамагӣ 500 тоаш нест. ориф банчаи пулро гирифта $2,000 дигарро пеши ҷамшед монд. хароҷоти чандвақтаи оилаатонро харидамон. худо медонад чӣ ҳодиса мешавад. он духтари амакат. ориф кунҷковона ба ҷавон нигариста. номаш чӣ буд? фаришта. каме сурх шуда ҷавоб дод ҷамшед. ҳа, номаро ба фаришта деҳ, руст кунад. пагоҳ бегоҳӣ сей неъматулло аст. 2 рӯз пеш аз оши ҳафт дар ҳамин ҷой вой мехӯрем. ҳарду бархостанд. ҷамшед ҳангоми хайрбод беҷуръатона пурсид. намешавад ки ман ҳам дар қасосгирӣ иштирок кунам? ҳоло иштирок мекунӣ. дар амалиёти аввал зӯри худам мерасад. декан марди тарсончак аст. дар қабулгоҳи декан танҳо котиба менишаст. устод ҳастанд? марди галстукдори хушсару либос бо табассум аз котиба пурсид. ҳастанд, ҷавоб дод котиба ва бо ҳавас ба ангуштарини калони тиллоии мард нигарист. медонед, мард дӯстона рӯяшро ба котиба наздик овард. мо бо декан гуфтугӯи муҳим дорем. имкон бошад касе халал нарасонад. хуб, ман ба шумо ваъда дода наметавонам. бо зарда посух дод котиба. шумо ҳатто метавонед ба хӯрокхӯрӣ рафта баъди 1 соат оед. охир вақти хӯрокхӯрӣ аст. айёрона табассум кард мард. гоҳ-гоҳ мо тоҷирон бояд ба қадри шумо бар ин нозанинҳо расем. дастаи пул пеши духтар афтиду абрувони гиреҳи вай кушода гаштанд. фикри оқилона, бархост котиба, фақат ба устод расонед. албатта, дари утоқи деканро кушода истода гуфт мард. декан чун одат бо меҳмони серкаруфар бо хушҳолӣ салому алейк карда аз дил гузаронд. инашро бори аввал мебинам. хеши кӣ бошад? ва барои саргум назадан рӯйхати донишҷӯёни қарздорро наздик кашид. хуш, хизмат? ба меҳмон бо диққат нигарист декан ва чунинаш намуд ки ин чеҳра сахт ошност барояш, аммо ҳеҷ ба ёд оварда наметавонист ки дар куҷо дидааст. мард бошад оромона бесаросимагӣ ҷомадони дасташро кушода туфангчаро берун кашид. нашинохтӣ пирхар ё интизор набудӣ? гӯё риштаи ҷони декан канда шуд. галстуки тарангбаста буғияш кард. овози хаставу хирааш ба зур шунида мешуд. ориф, ман бовар кун. нафас дар гулӯяш печид. вақти узргоҳӣ нест. ҳамашро аз аввал то ба охир қисса кун. он вақт шояд ман аз гуноҳат гузарам. агар не, бо зиндагӣ хайрбод гӯй. бо туфангча аввал ба чакаи декан фаровард ориф. баъд аз галстукаш гирифта ӯро буғӣ кард. нафасгардонаш намуд. мехост бикушад ӯро, то дунё боз аз як симои манфур халос гардад. лаҳзаҳо мегузаштанд. дастони декан ларзиданд. дунё пеши назараш тоб хӯрд. марг пеши дидагонаш буд. ориф аз чойник чой рехта ба зурӣ ба даҳони вай рехту галстукашро кушод. пас калидро аз рӯи миз гирифта дарро аз дарун маҳкам кард. ҷомадони нимвозро ба декан наздик оварда номаълум тугмаи сабти диктафони даруни онро пахш намуду нӯги туфангчаро ба пешонияш гузошт. гап зан, бо хатича чӣ кор кардӣ?
декан дигар илоҷе надошт ва бо овози ларзон шурӯъ намуд ба қисса. аз муҳаббати ман бо Хатича огоҳӣ доштӣ. пас аз он ки ту аз шаҳр рафтӣ, иштиёқи дидори ӯ маро тарк намегуфт. боре дар ҳолати мастӣ ин суханҳоямро ба муфаттиши рафиқам гуфтам. вай ваъда дод ки ба ман кӯмак мерасонад. рӯзи дигар ба ман занг зад. як зани айёре ҳаст. имрӯз ба шумо телефон мекунад. ҳар чизе ки мегӯяд иҷро мекунад. он гоҳ ба мурод хоҳед расид. пас аз чанд соат занг зад. аввал дар бораи Хатича пурсид. ҳар он чӣ медонистам гуфтам. ҳоло ӯ бекор ва ба пул муҳтоҷ аст. ҳамин хел? суол дод зан. бале, мувофиқи шунидам ҳамин хел, гуфтам ман. ӯро даъват кунед ва гӯед ки аз мушкилоташ бохабареду барояш вазифаи кӯдакбониро дар оилаи сарватмандӣ пайдо намудаед. агар бовар накунад, бигзор ба ман занг занад. баъд якҷоя ба хонаи ман биёед. ин тарафи корро ман дуруст мекунам. суроғаашро ба ман гуфта хайрухуш кард зан. Хатича баъди шунидани он ки барояш кори хуб ёфтам, бо кӯдакаш омад. аз хурсандӣ надонист чӣ гӯяд. гумон дошт ки дӯстдории ман ҳаваси пиронае будаву бас. ман ба зан занг задам. баъди ним соат биёед, шунидам ман аз он сӯи телефон. бо мошини ман ба хонаи зан рафтем. хуш қабул кард. зиёфат дорост. шароити корро ба Хатича фаҳмонд. Хатича наметавонист хурсандиашро пинҳон дорад. зан дар рӯи як лалӣ 3 қадаҳ шампански овард. як лаҳза барои ман аҷиб намуд. охир рӯи миз шишаи нокушодаи ин шароби занона меистод, аммо сари ин чиз ҷиддӣ наандешидам. Хатича нӯшиданро рад кард. фақат як то ба хотири ин рӯзи кори нав, илтимос, хоҳиши маро рад накунед, истодагарӣ кард зан. Хатича маҷбур нӯшид, бо илтиҷоҳоти чандкаратаи зан то охир. ман баъд дарёфтам ки ҳама асрор сари он як қадаҳ будааст. Хатича тез маст шуд, чашмонаш хуморӣ шуданд, баланд баланд механдид. зан ба ман чашмакӣ зада боз қадаҳҳоро пур кард. вақте пас аз чанд шиша масти лояқил шудам, зан ману Хатичаро рӯи ҳуҷраи хоб бурду ба гӯшам гуфт. дар қадаҳи аввали вай дорӯи зӯри бедоркунанда буд. бинед чӣ хел шуд. он шабро ман хуб дар ёд надорам. фақат чанд маротиба Хатича нимҳушёр шуда хост аз ман раҳоӣ ёбад, аммо ман ҷисми урёни ӯро имкони раҳоӣ намедодам. субҳидам ҳангоме ман бедор шудам, Хатича набуд. баъди дасту рӯй шустанам, зан бо як ҷавони баландболову қавибозуе даромад. муносибати зан ғайричашмдош нисбати ман сарду писхандомез метофт. ӯ кассетаи видеои дар дасташ бударо ба видеомагнитофони гӯшаи хона ки таи телевизори хориҷие меистод монд. маълим, комедия намебинӣ? бо ханда гуфт зан. ин ханда ба дараҷаи маро ҳушёр кард ки ҳатто дарди сарамро фаромӯш кардам. тамоми ҳодисаи шаб дар кассета сабт шуда буд. алалхусус лаҳзаҳоеро ки ману Хатича дар ҷойгоҳ будем, хеле аз наздик сабт намуданд. гӯш кун. зан бо таҳдиди рӯйрост ба ман нигарист. ин занро фаромӯш мекунӣ. 1. ҳар чӣ ман супориш медиҳам, иҷро мекунӣ. 2. кадом вақти пул лозим шавад, меорӣ. 3. фаҳмидӣ? он лаҳза ман мехостам занро буғӣ кунам, вале ҳаракати маро дида ҷавон ончунон китфамро зер кард ки гӯё дастам аз кор баромад. рӯзи сиёҳи ман оғоз шуд. аввал бо хатчаи ӯ бо баъзеҳо баҳо гирифта медодаму гумон мекардам ки кори ман ҳамин қадар. вале ҳамин ки ба Москав барои як семинар рафтанӣ шудам, зан ба ман телефон кард. хона биё. дар хонааш вай ба ман 3 кило ҳероинро супорид. дар фурудгоҳи Москав туро пешвоз мегиранд. пулро бекаму коста оварда медиҳӣ. дар Москав аз пули гуфтааш кам дода гуфтанд. бораш тоза нест. маҷбур пули болоӣ монда ба зан додам. барои ман фарқ надорад чӣ қадари пул гирифта будам, ҳамон қадар медиҳӣ, таҳдид кард зан. ё мехоҳӣ духтаракони ширинат думбаи урёни он шабатро тамошо кунанд. заҳрханд зад ӯ. муфаттиш баъди он ҳодиса як бор ба ман занг зад. маълим чӣ хел? гӯш кун, он беваи ту худкушӣ кардааст. медонӣ ки гуноҳи туст. хуб, агар дони нағз, пеш аз худкушӣ ба кадом газет мактуб навиштааст. як мухбирчаи тирмизак бо номи Ҷамшед омадааст. агар пешат равад, гӯй ки Хатичаро умуман намешиносӣ. агар не, корҳоят расво мешавад. фаҳмо? бо дуғу даранд хитоб кард вай ва гӯшаки телефонро партофт. декан хомӯш монд. Ориф оҳе кашид, аммо зуд худро ба даст гирифта, диктофонро аз даруни ҷомадон бардошта, намоишкорона кассетаро қафо гардонда, тугмаи онро пахш кард.
суханҳои декан ончунон тозаву рӯшан такрор шуданд, ки ориф барои эҳтиёт овозро пасттар намуд. ту бар ин худозадаи аблаҳро то умрдорӣ аҳмақ мекунанд. ин бегоҳ нусхаи ин сабт ба муфаттиши ошноят мерасад. баъд масъакаи воқеи зиндагии ту сар мешавад. ориф бархост ва деканро, ки бо ду даст мехост ӯро нигоҳ дорад, бо тамоми қувват бо лагат зад. сари ӯро бардошта рост ба қаъри чашмоне аз даҳшат карахшудааш нигарист. ягона илоҷи ту худкушӣ аст, медонӣ? декан бо аломати тасдиқ сар ҷунбонд. баъд овози гирифтааш ба зур шунида шуд. хоҳиши охирин, ориф, маро бубахш ва то мошин маро бар. ориф заҳрхандае зад, рафт, дарро кушод ва ба сӯи котиба, ки нав ворид шуда буд, гуфт: ҳоли устод бад аст, зуд барои духтур равед. ҳамин ки котиба тоза омада рафт, ориф пас гашт ва деканро кашон бурд. шунидед, декани факултаи журналистика бо мошинаш таи камази ҳарбӣ мондааст. марди ҳамсоя, ки ба худоии бегоҳӣ Сей Неъматулло дер омада буд, ба Ҷамшед рӯй овард. не, як ба худ ларзид ҷавон ва тез аз хона баромад, то ба фаришта ин хабарро расонад. ҳоҷат ба нақл нест. ин касетаро гиру гӯш кун, мефаҳмӣ. ориф 2 рӯз пеш аз оши ҳафти Неъматулло, бе он ки суоли Ҷамшедро интизор шавад, як бора ба он посух дод: фақат ман ӯро то мошинаш бурдаму гуфтам, ки марги осон кадом аст. ин нусхаи касетаро ба фаришта деҳ. хазинабони мо ҳозир вай аст. бо табассуми маънидорона гуфт ориф. аммо Ҷамшед аллакай сари дигар чиз меандешид. як чиз мепурсам, малол наояд, шумо нӯшиданро бас кардед? аз ҳамон рӯзе ки ҳақиқати марги Хатиҷаро фаҳмидам, бо овози паст гуфт ориф ва якбора сари мақсад омад. навбати муфаттиш, он муфаттише ки ту дидӣ, дар ёд дорӣ? ҳоло ҳам гӯй ё пеши назарам, паканаи мурданӣ, бинияшро гирӣ ҷонаш мебарояд, чашмонаш бозӣ мекунанд, бинидарози чашмкалон, тахминан 40-45 сола. ту бояд ӯро ба ман нишон диҳӣ. рафтем, ман дар борааш маълумоти зиёд гирифтам, фақат бояд вайро бубинам. ҳангоме ки ориф дари мошини берақами сияҳшишаеро кушод, Ҷамшед бо ҳайрат уфтод. ин аз куҷо? харидам, бовар мекунӣ ҳамагӣ ба $200. охир на ҳуҷҷат дорад, на рақам. вақте дар роҳ корманди милиса бо ишорачӯб мошинро манъ кард, ориф трезаро кушода тун ба ӯ нигаристу дашном дод. милиса аввал хост наздик ояд, баъд чӣ фикре карду нигоҳи пурхашми ронандаро дида ишора кард, ки раванд. қонуни ин шаҳр чунин аст, додарҷон. хоҳе ки нахӯранд, бояд хӯрӣ, хоҳе ки накушанд, бояд кушӣ. мошинаро дуртар аз бинои прокуратураи ноҳия нигоҳ дошта гуфт ориф. интизори дер давом накард. муфаттиши паканаро, ки мехост ба мошини нави хориҷие чинад, Ҷамшед зуд шинохт. анҳамон. ориф аз дунболаи мошини ӯ мошин меронд. ҳамин ки дар назди чароғак таваққуф карданд, вай дарро кушода ба Ҷамшед хитоб кард. ба ту ҷавоб, ман бояд хонаи ин ҳарромиро аниқ кунам. пагоҳ соати 12 дар назди меҳмонхона вомехӯрем. ориф лаҳзае мисоли касе, ки ҳарфи асосиро фаромӯш кардааст, чашмонашро нимпӯш карда сари кадом мавзӯе андеша намуд. табассуми пурмаъмое гирди лабонаш шукуфт. ҷамшед, пагоҳ саратро тоза тарошӣ чӣ хел мешавад? чаро? ҷавон мақсади ӯро эҳсос накард. соати 11 ба сартарошхона даро ва мӯйҳоятро ранг кун. беҳтараш ранги зард. баъди дидор бо муфаттиш мӯи саратро тоза тарош. охир ӯ туро мешиносад. аҳа, Ҷамшед аёне ханда зад. майлаш ҳарчанд нафаси тирамоҳ меояд. соати 12 рӯзи дигар ориф Ҷамшедро дида аз ханда худдорӣ карда натавонист. бовар кун, мӯи зард ба ту мезебад. фақат бояд абрувонатро ҳам ранг мекардӣ. баъд абрувонамро ҳам тарошам, гуфт ҷавон ва ҳарду баробар хандиданд. дар назди факултаи ҳуқуқшиносӣ мошинро манъ карда, ориф нақшаи амалиётро фаҳмонд. ман дар бораи духтари муфаттиш маълумоти зиёде ҷамъ кардам. ҳамин замон аз дарс мебарояд. мо бояд ӯро гаравгон гирем. муфаттиш духтарашро сахт дӯст медорад. аз ин хотир бо гирифтани духтар як козир дар дасти мо мешавад. ҳанӯз Ҷамшед посухе надода, ориф ба даромадгоҳи факулта негарист ва лаҳзае саросима шуда галстукашро ба тартиб овард ва аз оинаи мошин ба чеҳрааш бори дигар чашм духту аз мошин берун шуд. духтар танҳо меомад. баръакси падараш
قامت بلند داشت و چشمان کلان آسمانیش با چهره سفید و پررش موافق افتاده بود. خیال زده و پریشان می‌نمود و مویهای کوتاهش را با کمچخیل خشم درونی پنجه می‌زد. همین که نزدیک آمد، عارف با آهنگ آرام و طبیعی خطاب کرد. زلفیه، سلام علیکم. مرا استاد روان کردند تا تو را به خانه برم. وضعیت شهر خودت می‌دانی. و بیان که جواب او را منتظر شود، در قفای ماشین را گشود. دختر به نزد ماشین آمده لحظه با نگاه پریشان به مرد نگریست. اما یک بار عارف از بند دستان وی داشت و با آهنگ دغلانه به درون نشستگاه قفا تله کرد. بشین و فکر خام گریختن را از سر دور کن. زلفیه به خود نآمده عارف سر چنبر نشست و از آینه پیش ماشین به او نگاه کرده تفنگچه را از جیب برآورد. من پدر تو را نمیشناسم، ولی وی از من چند جان آدمی قرضدار است. تو از همین لحظه گروگان هستی و هر گفته من برایت فرمان. یک حرکت ناجا و شاید دیگر آن شاعری بیچاره را هم نمیبینی. فهمو؟ غیر چشم داشت دختر آنچنان با آواز آرام و بیرو حرف زد که جمشید به خود لرزید. شما به ناموس من تجاوز میکنید و در کدام ویرانه کشته میپرتوید؟ یا از پدرم پول میپرسید یا کدام قاتل مثل شما به دست او افتاده است؟ من خطا نکردم؟ عارف پیشخند زد و پس گشته با پنجه های از غضب لرزیده ایستادش گلوی سفید دختر را فشرد. گوش کن مرزاده، پدر جان تو خواهر و زن مرا کشته است بی یگان گناه و پیش از کشتنش ناموس آنها را به بازار برآورده است. من به وی میخواهم فهمانم که در این لحظه دل انسان درد میکند. درد. فهمیدی؟ کلمه آخر را بلند و شدتناک تلفظ کرده و دختر را رها ساخت عارف. ماشین یک بار با سرعت بلند به پیش حرکت کرد، ولی زلفیه باز با همان آواز آرام اندیشه‌اش را بیان نمود. پدر من در این فاجعه هایی که گفتی دست ندارد. با او تهمت کردند. میدانی وی چقدر پاک وجدان است؟ چون زلفیه از هر دو هم پاسخ نگرفت افزود. معلوم می شود که تو گفتگو انیقترش جنجال من و پدرم را در مورد آینده من این صبح در نزد ماشین وی شنیده ای؟ ها، این سحر ما با آواز بلند حرف می زدیم. پدر جانبدار خوشبخت شدن من است. می داند آن شاعری که من دوست می دارم در روزگار امروز نان خودش را نمی یابد. از دلسوزی و مهر می گوید پدرم. آخر مرا دختر مهربان ترینش می حسابد و هم دوام دهنده فعالیتش. بس کن. غضب‌آلود ماشین را در نزد بینای پروکوراtura نگاه داشت عارف و با قطعیت حرفش را دوام داد. همین که پدرت برای خوراکخوری بیرون آمد و از نزد ماشین گذرا شد، از آینه او را جیغ میزنی. اگر یا تو یا پدرت حرکت گریختن نمایید، گیله را از خود کنید. مدت نگذشته مفتش شناس پیدا شد، اما او با چند همکارش بیرون آمده بودند و بین هم بحث میکردند. ساعت سپری شد، ولی بحث آنها پایان نمیافت. عارف بی‌ضابطه شده به توکل دست زد. بیرون برو و پدرت را فریاد کن. همین که نزدیک آمد باز به ماشین نشین. اگر اشاره یا حرکت میکنی، اول پدرت بعد خودی تو. گفت وی به زلفیه و تفنگچه را از نو به دست گرفت. دختر حرف نزده بیرون شد. از هوای بیرون چقور نفس کشید. قدم پیش گذاشت و عارف بیقرار گردید. نهایت آواز زلفیه بلند شد. دادا! مفتش یک قد پریده سوی آواز نگریست. دخترش دیگر چیزی نگفت و مفتش حیرت زده شتابان نزدیک آمد. زلفیه بازپس به کابینه درآمد. عارف در پیش را به مفتش باز نموده با آواز بلند و فرمان فرمایانه گفت: از در پیش شینید. مفتش که میخواست با دخترش حرف زند لحظه دودیله شد، ولی بعد نشست نزد عارف. اکنون به همکارانت گوی که بعد نیم ساعت میایی. با تفنگچه به زانوی مفتش خله زد مرد. مفتش سرگم ماند، اما از آینه پیش ماشین پهلوی دخترش باز یک شخص دیگر را دیده سوی همکاران که کنجکاوانه به این منظره می نگریستند گفت: من بعد نیم ساعت می آیم. ماشین با سرعت تیز از شهر بیرون شد. شهر پشت سر مانده، تل و تپه ها آغاز گردیدند. ماشین تاب خورده در آغوش دره در خلوتگاه میان تپه ها قرار گرفت. شنونده‌های عزیز، ادامه را در قسمت دیگر خواهید شنید.